салом алейкум, хуш омадед ба канали ҳуқуқшинос Ширин дар ютуб. имрӯз ман дар бораи гирифтани шаҳрвандии Русия, яъне гражданство Российской Федератсия ба шумо видео пешниҳод мекунам, чунки саволҳо зиёд шудан ва бо кадом роҳ яъне шаҳрванди Русия шудан мумкин ва тезтар. барои ҳамин видеоро метавонед аз аввал то охир бо диққат гӯш кунед. Саволҳо бошад дар поини комментарияҳо нависед. вақт шавад ман ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонам боз ба воситаи анамхел видео, чунки ман як нафарам, шумо ҳазорҳо нафар савол медиҳед. Саволҳо бениҳоят зиёд ҳастанд дар WhatsApp, дар имо, Instagram, яъне Instagram ва Одноклассник, мессенҷер, Facebook. саволҳо бениҳоят зиёд ҳастанд. ман як нафарам, аз шумо ҳазорҳо нафаред. агар ки шумо хоҳед ки ба саволҳои худ ҷавоб гиред, боз такрор мекунам, дар канали ютуби ман дароед. анами калимаи видеоро аз бари боло дидед, ҳамин калимаи видеоро ман чандин бор нишон додам. ҳаминро зер ки кардед, видеои ман қатор мераванд. метавонед ки видеоҳои манро шумо бинед. вақте ки дидед, пурра баъд аз худ мекунед ки чиро бояд фаҳмед, чиро бояд аз худ кунед. ва ғайри ин гуфтаниам ки ба саволҳо такроран ҷавоб намедиҳам. ман тамоми саволҳои шуморо мехонам. дар тамоми саҳифаҳои интернет яъне саволҳоро мехонам, аммо имконияти ҷавоб додан надорам. вақте бинам савол такроран аст, ман ҷавоб намедиҳам. фақат ба саволҳои нав каме яъне имконият пайдо мекунам, мефаҳмонам. дар бораи шаҳрвандӣ саволҳо зиёд шудан буданд ва видеоҳо дорам дар ҳамин канал. марҳамат бинед. барои гирифтани шаҳрвандӣ, РВП, вид на жительство, гражданство, бекор кардан, ҳуҷҷатҳо, аризаҳо, бланкаҳо, марҳамат бинед ҳаст. ман такрора намекунам. ва савол омад аз тарафи масалан шаҳрвандон зиёд савол метиҳам ва баъзеашро ман навистам. масалан аз тарафи Ҳикматулло Насриддинов савол омадааст ки агар РВП дошта бошӣ ва вақте ки регистратсия дошта бошӣ, аз Русия баромада равӣ дар дигар давлат, чӣ қадар муҳлати яъне имконият дорӣ зиндагонӣ кунӣ. вақте ки РВП гирифтед, регистратсия кардед, то илоҷ аст агар зарур набошед, аз як моҳ зиёд дар дигар давлат рафта зиндагонӣ накунед. чунки ҳар рӯз як тағйирот қонун аст. меравед ки ягон тағйирот қонун мешавад, масалан омада аннулировать мешавад, бекор мешавад РВП. шумо бо ҳамон саргардонӣ, ҳуҷҷатгузорию даводаву сарсону саргардонӣ барои гирифтани РВП мешавад. агар зарур набошед, наравед. зарур бошед, як моҳ, ду моҳ зиёд истодан лозим нест. ғайри нафарони зиёд барои диплом савол доданд. дипломи Русия доред, Тоҷикистон доред. ҳаминро ба шумо гуфтаниам, агар аз Русия диплом шумо дошта бошед, дар бораи донишҷӯён дипломдоро ман видео дорам. марҳамат бинед, баъд ба саволи шумо масалан пурратар ҷавоб мегиред. дар бораи диплом каме равшанӣ меандозам. нафаре диплом доред аз Русия, марҳамат. дар асоси ҳамон диплом метавонед ки ба ихтисоси худ кор кунед ва як сол кор кардед, вид на жительство според, вид на жительство гирифтед, марҳамат, гражданство според, шумо мешавед гражданини Федератсияи Русия. ва нафароне аз Тоҷикистон диплом доред, ба дипломи шумо агар дар ин ҷо омада, масалан духтур ҳастед, табиб ҳастед, ҳамшира ҳастед, ё ки масалан коргари барқ ҳастед, ё ки ягон соҳае ки дар Русия агар шумо ба соҳаи худ кор ёвед, омада аввал разрешение на работа мекунед дар асоси анон диплом, як сол, 1.5 сол кор мекунед, вид на жительство меспоред, баъди вид на жительство гражданство меспоред. ва ғайри нафароне ки донишҷӯ ҳастанд, ман видео дорам. донишҷӯе ки мисол квота мегиранд, баъд РВП, баъд вид на жительство, баъд гражданство имконият доранд. донишҷӯе ки дар Русия ҳастанд, студентҳо, марҳамат, дар ин борам видео аст, бинед. ман такроран гап намезанам. боз ба кадом роҳ гражданство гирифтан мумкин? дар асоси ЗАГС, яъне ақди никоҳ. инро видео дорам, марҳамат бинед. ва ғайри ин бо дар кадом асос? нафароне ки масалан гирем агар вид на жительство дошта бошанд ва контракт баста 5 сол хизмати ҳарбӣ кунанд, ҳатман онҳо метавонанд ки гражданини Русия шаванд, шаҳрванди Русия шаванд. ва ғайри нафароне ки агар хизмати ҳарбӣ доштанд ва контракт ва РВП доштанд, имконият доранд баъди РВП вид на жительство споранд, баъди вид на жительство метавонанд гражданство споранд. ғайри нафароне ки савол доданд, зиёди онҳо фарзандони онҳо дар Русия таваллуд шуд ва онҳо падар ё модар, яъне ки аз дигар давлатанд, дар асоси патент ё разрешение на работу кор карда истоданд, ё баъзеаш вид на жительство дорад, ё падар ё модар. савол бисёр шуд. масалан гирем, фарзанд таваллуд шуд, шаҳодатномаи таваллуди Русияро гирифт, аммо падараш ё модараш вид на жительство дорад. вақти падар ё модар вид на жительство дорад, фарзанди хурдсоле ки дар Русия таваллуд шудааст, аз рӯи анамо падар ё модаре ки вид на жительство дорад, метавонад ки шаҳрванди Русия шавад. агар ҳамон кӯдаке ки таваллуд шуд, ба он шарте ки шаҳрванди дигар давлатро нагирифта бошад аз рӯи падар ё модар.
умуман шаҳрванди дигар давлат нашуда бошад, таваллуд шудан пас дар Русия бошад, шаҳодатномаи таваллуди Русияро дошта бошад ва падар ё модараш агар вид на жительство дошта бошад, метавонад анамо гуда гражданство, яъне шаҳрванди Русияро гирад. агар падару модараш гражданӣ набошанд, шаҳрванди Русия набошанд, масалан гирем ё ки вид на жительство надошта бошанд, агар кӯдакам таваллуд шавад, дар қонуни Русия нест ки кӯдак таваллуд шаваду масалан вай шаҳрванди Русия гирад. имконият несту ҳозир агар ягон тағйироту илова бо дар қонун агар нашавад. ва ғайр ин савол шуд ба ман аз имом Давлатов оиди хароҷоти переселение. ба шумо гуфтаниам ба монанди имом Давлатов зиёд инсонҳо ба ман савол медиҳанд ки дар асоси программа переселение агар ба Русия оем хароҷотҳоро мегирем. ман боз такрор мекунам, видео дорам дар бораи переселение 4-5 видео аз марҳамат ковед бинед. ман аз рӯи қонун анами варақ мезанам, қонуна баъд видео када ба шумо пешниҳод мекунам. гапи хушку холӣ аз замини осмон намегирам. дар асоси қонун ин видеоҳои ман аст. дар ҳақиқат нафароне ки ба программа переселение ба Русия меоед, ба шумо иҷозати омадан медиҳанд, шумо инро бояд донед ки шаҳодатномаи сабз медиҳанд. дар видеои пештараи ман ҳаст. шаҳодатномаи сабзи переселение медиҳанд, дар он ному насаби ҳама ҳаст. ҳамон нафароне ки билет мегиред, билети самолёт аз Тоҷикистон, аз Узбекистон ба Русия меоед, ҳатман квитансияҳоро дар даст гиред бо печати кабуд ва корманди масъул. чунки онҳоро вақте ки шумо меоед дар Русия, шаҳрванди Русия мешавед, баъди гирифтани шаҳрванди Русия онҳоро пешниҳод мекунед, ҳамон хароҷотро пурра давлат ба шумо гардонда медиҳад. яъне масалан гирем шумо агар 10 нафар дар оила бошед, $300, $3000 агар билет гирифта бошед, ҳамон $3000 шумо ба рубли русӣ баргардонда дода мешавад, фақат баъди гирифтани шаҳрвандӣ. ва дар Русия чӣ хароҷоте мекунед? госпослина, боҷи давлатӣ дар бораи ҳуҷҷатгузорӣ месупоред. вақте ки шаҳрванди Русия шудед, ҳамоноям баргардонда давлат ба шумо медиҳад. фақат ба он шарте квитансияи шумо печати кабуд дошта бошад, корманди масъул имзо монда бошад. ғайр ин боз саволҳо зиёд шуданд ки зиёд инсонҳо вид на жительство доранд солҳои зиёд, аммо гражданство гирифта наметавонанд. агар шумо вид на жительство доред, 5 сол зиёд зиндагӣ кардед, аз 5 сол кам не, 5 сол ё 5 сол зиёд зиндагӣ кардед дар доимӣ дар Русия, забони русиро хуб медонед, ҳуҷҷатҳои худро пешниҳод кунед, барои гирифтани шаҳрвандӣ ҳуқуқ доред. агар ба шумо надоданд, бояд қарор тиян ки дар кадом асос ба шумо шаҳрванди Русия надоданд. агар ғайриқонунӣ бошад, шумо адвокат юрист мегиред, ба воситаи суд метавонед ки қарори онҳоро бекор мекунед, бо асари нав месупоред барои гирифтани шаҳрвандӣ ҳуҷҷатҳои худро. саволҳо бошад дар поёни видеоҳо нависед. саломат бошед, дар амони худованд бошед.